rahmatullahi va barakatuh. Бародари азизи, видео бениҳоят муҳима. Аввали аввал хоҳиш мекунам хос ба хотири Аллоҳ ҳамин видеода лайк монед, падалис сакнед, чӣ қадаре ки метавонед шумо паҳн кунед ҳамин видеора беҳтарин мешавад ки бародари азиз ду рӯз мешавад новосиёра мехонам аллакай ай Санкт Петербург 618 нафара аллакай депортатсия карданд. ҳози ҳамин саҳар дар новоси хонам 60 чанд нафар дигар ай Тула ай ҷо депортатсия кардагиянд. ай Москва ҳамин хел бо як 400 чанд нафари дигара. хулос дигар бародари азиз хоҳиш мекунам хос ба хотири Аллоҳ ҳамин видеора тамоми группаҳо, тамоми сайтҳои дорем паҳн кунед, дар ёру дӯсто роӣ кунед ки хоҳиш мекунам мардуме ки бедокумент ҳастанд, дар ғарибӣ ҳастанд, эҳтиёт кунед ки рейдҳо вазбин рафтаистанд, аял депортатсия карданд. ба ҳамин хотир мардуме ки документ надорен барен граница биёен документ кунед ки ҳозир вазъият камтар безеб аст. аллакай 4 та бародарро гирифтан гунаҳгор кардан, типа ё ҳамун кора кардагиянд. ман мегӯм ба дили пир мегӯм 100% мегӯм ки ин кор ҳамаш паставаҳай, ин дуруғай. баъд як чи дига мегӯм блогерои тоҷики мо 90%аш я оқи падари беномусен ки хесенам педа кардем. видео дар баротон мебурая ки ҳамин 4 бародаро ҳар гап гуфтен, ино тошта пастава кардан. агар шуморо баран онтари бизанам падари хитона мегӯям ки мо хумон киштем. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародари азиз хос ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро паҳн кунед, ба ёру дӯстон роӣ кунед ки камтаракам боша, эҳтиёт кунед ки рейдҳоро аллакай вазбин кардастанд, ба хотире ки аллакай 10 ё 15 нафар дар ҳамун ҷай ҷанг ба чи оқипадарие ки пастава кардастанд, 10 нафар соучастник шудагия. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз бародарои муҳоҷир худтона эҳтиёт кунед. айни ҳол дар зиёрати хонаи худо ҳастем, баъди бомдода хондем, кам дар ҳамин кӯча биромадем, рости телефона кофта биромадам. ҳамин новосиёра сарам бениҳоят вайрон шуд ки хостем як навор кунем ки бародари муҳоҷир эҳтиёт кунед. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. иншоаллоҳ дар моҳи муборак ҳастем, дар омади иди рамазон ҳастем, дар ҳаққи тамоми мардуми муҳоҷир дуогӯ ҳастем иншоаллоҳ ки худованд ҳамаша аз ин хел балоҳо гирифторо мисол гирифторое ки ҳаст, аз ҳамаи офатҳо балоҳое ки дар ғарибӣ ҳастанд, аз ҳамааш нигаҳбон бошад. худованд соғ омадан саломат ба ватан бар бигарданд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.